Yo, bismillahirrahmanirrahim. Салом алейкум тамошобинони гиромӣ. Ҳама каса хубен то инҷо хайр ба лайкои мондагӣ, комментариҳои хуб да ҳазор раҳмат. Ҳозир ман шумо як чиза нишон метавам, редуктори экскаватор. Нигоҳ кунед инҷа биред. Як подписчик мега ки акай зоир ҳамин редуктори экскаватор дар бораи ҳамин гап зад. Ина нигоҳ кунед. Поближе подойди. Садись. Нигоҳ кунед инҷа хундай нависага. Диде? Хундай. Ҳамин ҳарфҳо боло бояд биёяд. Инаҷа заливное. Не трубка заливное, не сливное, не уровень. Диде ҳозир ман шуморо ихе мемонӣ шестиграннига, ина шестигранник мегӯянд. Ихе мемонӣ тош метӣ. Ман ина тоза кардам. Нигоҳ кунед ина уровень. Диде маслаш биромадест. Ина. О, ина масла биромад. Значит, ҳама ништяка. Дидесте? Поближе сними. Я. Я масла биромадеста. Ага. Значит, уровень, бародарҷоно. Ин ҳамин чиза барои шумо як чиз дарси бепул. Ида масла трансмиссиони мерезем. Номерои телефони ман 8921 908 0748. Экскаватор шидани бошед, марҳамат ҳамин номеро занг бизанед, ман шуморо дастгирӣ мекунам, шумо пули правара дар мактаб месупоред. И хай фаҳмиде, не? Ина уровень ҳама ништак, ина пана хуй мешавад. Вот зер покажи. Нигоҳ кунед, ина як бол, дуюм бол, се, чор бол. Чор бол та хуй мекунем. Дута шланг ай боло меояд, дута ай поён. Та меояд, ҳамиҷа ҳамин чира тоомета, экскаватор ход намеравад. Хайна барфам задестан. Ман шуморо хе дастгирӣ мекунам ки шумо меред мактабда пули мактаб ҳамҷода метиҳед. Боқӣ дар панои оло бошед. Дар рӯзномаи экскаватор дар канали ютуб ҳамин чиза мавзӯъшам масъала ҳалиш кардагим нишон додагим. Чӣ тавр масъалаи редуктора ҳалиш мекунам гуфта. Дунаи канали мада ютубда мебирояд. Боқӣ дар панои оло бошед. Лайк, подписка фаромӯш накунед. Всё.